усулҳои муосири муқовимат бо ифротгароӣ мавзӯи навбатии маҳфили андешаи муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров ба ҳисоб мерафт. Дар он намояндагон аз раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Сот, мақомоти иҷрои Кумитаи давлатии вилоят, ректори донишгоҳ ва аъзоёни фаъоли маҳфил ширкат доштанд. Сароғоз ректори донишгоҳ Айёб Усмонзода сухан карда афзуд ки терроризм ва экстремизм яке аз проблемаи асосии имрӯза буда, махсусан ҷавононро бо ҳар гуна ваъдаҳои бардуруғи динию дунявӣ ҷалб намуда, онҳоро ба ҷараёнҳои террористӣ сафарбар менамоянд. Дар ҳар як сомонаҳои сиёсӣ, иҷтимоӣ, фарҳангӣ ва ғайра мавзӯи асосӣ ба пайвастани шаҳрвандон ба гурӯҳҳои тундрав равона шудааст ки ин яке аз мушкилоти асосии ҷомеаи имрӯзаи мо маҳсуб меёбад. Муассисаи давлатии таълимии донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров низ ба ин масъала таваҷҷӯҳи махсус зоҳир менамояд. дар идомаи маҳфили тарғиботҷони ҷавон андеша намояндаи мақомоти иҷрои ҳукумати давлатии вилояти Суғд Мирзо Тоҳир Набиев суханронӣ намуда афзуд ки яке аз масъалаҳое ки боиси нагаронии ҷомеаи кишвар гаштааст, коста шудани маърифату худогоҳии ҷавонон оид ба пос доштани таъриху фарҳанг, арзишҳои ахлоқӣ ва маънавии миллӣ маҳсуб меёбад, ки боиси гаравидани онҳо ба гурӯҳҳои иртиҷоӣ, зиёд гаштани ҳисси навростану ҷавонон ба арзиши бегона мегардад. имрӯз ки аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тамоми чораҳо нисбат ба дастгирии ҷавонон, ифтитоҳи муассисаҳои таҳсилоти олӣ ва миёнаи касбӣ ки имрӯз хурсандона дар миқёси вилояти Суғд ба 10 адад расид мактабҳои олӣ баралом мушоҳида мегардад ва пешвои муаззами миллат шабурӯз баҳри озодии диёр, баҳри пешравии ҷомеа ва пеш аз ҳама амният ва сулҳу субот кӯшиш ба харҷ медиҳад. Далер Маҳкамов намояндаи раёсати Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд баромад карда афзуд ки дар замони муосир сафи низомиёну ҷангиёни гурӯҳҳои террористӣ аз ҳисоби ҷавонони ноогоҳу бесавод меафзояд ва ба назар мерасад ки дар тамоми кишварҳо ҳамин гуна наврасони ба доми фиреб афтода кам нестанд ва онҳо ҷони худро бехабар аз мақсаду мароми роҳбаронашон қурбон мекунанд. Ба назар мерасад ки ноогоҳӣ аз асолати фарҳанги исломӣ ва камсаводӣ ҳамчун муҳимтарин омили гумроҳшавии ин ҷавонон мебошад. албатта раёсати донишгоҳ дар вақти ҷангҳои иттилоотӣ саҳми худро бевосита мерасонад. хай кифоя басанда нест, чунки албатта ҳар як эътирозҳо, ҳар як низом қонуншиканиҳои сарҳадшиканӣ қирдод мешавад, бевосита сарҳадбонони худи ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор меҳисобанд. ба ҳамин хотир изи мудаввар албатта хуб аст ки дар инҷа аксарияти улумон донишҷӯён нишастанд. ҳамин муқовимат ба арзи терроризм, экстремизм боз ҳам ҷонбар карда мекунад ки мо имрӯз таҳдидҳо дорем. ҳамин таҳдидҳо нисбатан ба Осиёи марказӣ бисёртар майл карда истодааст ва имрӯз ҳар як фарди бедордил, ҳар як нафаре ки нисбат ба тақдири имрӯзу ояндаи давлату миллати хеш бетараф нест, ман фикр мекунам ки ҷиҳати мубориза бо анҳамин гуна падидаҳои номатлуб бояд саҳмгузор бошад ва бо ҳамин мақсад ҳам анҳамин роҳҳои мубориза ва инчунин баландбардоштани ҳисси баланди масъулиятшиносӣ дар ҳангоми иҷрои вазифаҳои касбӣ дар ин ҷо фикру пешниҳодҳо баён карда шуд ва ман боварӣ комил дорам ки нишасти аввалин ва охирин ҳам нест ва бо ташаббуси донишгоҳ ҳамин гуна чорабиниҳои сиёсӣ ташкил ва баргузор карда мешавад. ҳамчунин таъкид гардид ки ҷумҳурии Тоҷикистон дар радифи дигар кишварҳои ҷаҳон бо зуҳуроти номатлуб мубориза бурда талош менамояд ки аз паёмади ногувори ин гуна амалҳо ҷилавгирӣ намояд. маҳфили тарғиботҷони ҷавону андеша дар донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров аз соли 2018 амал намуда беш аз 100 нафар аъзоёни худро дорад. гузориши Саид Мухтору Саид Анвар, Наимҷон Айбов барои барномаи иттилоотии Хабар.